Ассалому алайкум, домлаи азиз. Ман як нафар мухлиси шумо. Хоҳиш мекунам, ба саволи ман ҷавоб мегардонед. Зане бо таври шӯхӣ бо шавҳараш мегӯяд: дар набудани ту ман бо як ҷавони зебо будам. Бо ин тариқ ин зан гуноҳ мегирад ё на? Ва дар охир илтимос дорам аз шумо, имрӯз дар рӯзи қабули дуост, аз барои ман дуо мекардед, ки кори мушкиле пеши рӯи ман омадааст. Яъне ин бародар суол кардан, ки агар зан ба тариқи шӯхӣ бигӯяд, ки дар набудани ту ман бо ҳамроҳи як ҷавон будам, оё ин зан гунаҳгор мешавад ё на? Ростӣ бор бовар кун, ин беғайратию беномусӣ ҳамон марда нишон медиҳад. Вақте ки зан назди вай мегӯяд, ки ман дар набудани ту бо як ҷавоне будам, адабгоҳи Шахсоне ки мехоҳед вазн бигиред, яъне ки бузбала шавен, качок шавен, барои шумо Самюнвани оригинали шифофарморо тавсия медиҳем, ки аз 9 то 12 килограмма вазн медиҳад. Барои дастрас кардан ҳамин чиза оригиналша шумо танҳо аз шифофармо пайдо карда метавонед, чунки бо боварӣ комили чиза шумо мегиред. Барои дастрас кардан рақамҳо дар шапка профил мешавад ё ин ки дар комментария вазн нависед. Бад нозу шӯхӣ бар намедорад. Ин гапи шӯхӣ ҳам нест, ҳамаи кор аз шӯхӣ сар мезанад. Вақте як бор мегӯяд, мо бо ҳамроҳи фалон кас будем, ва нигоҳ ба сӯи ту мекунад. Занҳо бисёр як доми фиреб ҳастанд. Расули акрам гуфтанд: иттақу нисо ваттақу дунё. Аз дунё ва аз зан сахт битарсед. Аз ин хотир аввалан ин тамоман маъне надорад. Бояд зан ин қадар ҷуръате пайдо накунад, ки ин сухана дар назди шавҳари худ бигӯяд, ки мо бо фалон марде будам. Ва ин мард агар ханда кунад, ин даюс аст, ва бигӯяд, шӯхӣ кардааст, ханда кунад, ин даюсиро нишон медиҳад. Барои албатта зан ҳам гунаҳгор мешавад ва ту дар назди Худованд аз он дида гунаҳгортар ҳастӣ. Худованд он мушкилоте ки пеши рӯи туст, Худоё, мушкилоти туро дур бигардонаду ва ғайрати исломиро Худо дар вуҷуди ту пайдо бигардонад. Амин ё раббалъоламин. Инҷа як бародар бо калимоти арабӣ нависондааст. Ростӣ бор, и ҳусни хатам нест. Ҳусни хат менависӣ, хуб бинависиш, нағз бинависиш. Наметавонӣ нависонда, бо ҳамин тариқи кирилликӣ бинавис, мефаҳмемш, иншоалло. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Оё ҳузури падару модар дар никоҳ шарт аст ё на? Яъне дар никоҳ ҳозир шудани падару модар, агарчанде ки фуқаҳо мегӯянд, шарт нест, лекин бо мурури замоне ки алҳол мо шумо зиндагӣ дорем, ҳузури падару модар шарт аст, ки бояд ки дар никоҳ хофарз, албатта ӯ падару модар аст. Вақте мо ин қадар сифате ки падару модарро мекунем ва дар никоҳи фарзандаш иштирок надошта бошад ё даракдор набошад, пас ин чӣ гуна мешавад? Ин ҳолат ҳолатам, ин никоҳ никоҳи бо файзу бо баракотам нест. Бояд ки ҳамон домлаҳое ки ҳастанд, пурсон кунанд моро. Чанд кас мегӯяд, мо ростӣ бор мепурсем, падару модар бошад, иштирок дошта бошанд, аз ин никоҳи фарзандшон лаззат барад. Онҳо ба ҳамин рӯза онро тарбия карданд. Бояд ки албатта ҳузур дошта бошад ва тамоми домлаҳо масъул ҳастанд. Инҳоро бояд ки бипурсанд, ки оё иштирок дорад, надорад, оё ин фарзанд чӣ гуна фарзанд аст, ки падару модари ӯ дар ин никоҳ иштирок надорад. Инҳоро бояд ки мо бифаҳмем, домлаҳо бояд бипурсанд. Алҳол дар ҳамин мавзӯъ як суҳбата мехоҳам барои шумо бирасонам. Як бародар барои мо муроҷиат кард. Ман баъз домлаҳо ина расондани ҳастум. Як бародар алҳол ба мо муроҷиат кард, ки падаршона як зане дода буданд. Он зан тахмин 50 сола ё зиёдтар аз 50 сола буд. Вақте ки дар хонадони падаршон ҷанҷол шудааст, албатта зиндагӣ оинаи бешу камист, ҳар шабе дар осмон ситора нест, зиндагӣ беҷанҷол намешавад. Вақте ҷанҷол шудааст, он зан берун шудааст аз хона, омадааст ин шаҳр, хонаи модаршон, ва баъзе аз фарзандҳои аз ҳамин деҳаи наздикӣ, ҳамин корез аст. Он зана дайроб кардан, талоқ ногирифта рафта дар падари хичон никоҳ карда додан. Бинед, ин худаш як мусибат аст, як масхара кардан ба ислом аст. Ин мумкин нест дар ислом. Зане ки бе ӯ беникоҳ аст, он никоҳ никоҳ нашуд, агарчанд то рӯза хутба бихонад, хондан мегирад, он хутба маъноеро надорад ки никоҳ воқеъ шуд. Инҷа шартҳо ба ҷо наомадааст. Ин зан зани беталоқ аст. Чӣ гуна вай метавонад қатъи он мард зиндагӣ кунад бо он мӯйсафед? Он мӯйсафед фардо дар қабр назди худо чӣ ҷавоб мегӯяд? Худои меҳрубон мегӯяд: ман шарм медорам мӯйсафеде ки ришаш сафед аст вай азоб кунам. Оё мӯйсафед шарм намедорад ки ба сӯи ман гуноҳ мекунад? Ой, гуноҳ аст, ин зино ҳаст. Охе, то зане ки агар талоқ кардагӣ ва идда, мо дар бораи идда ба шумо суҳбат доштем, то иддаи ӯ нагзарад, зани 50 сола аз 50 боло иддаш 3 моҳ аст. Вақте шавҳар бояд талоқ мекунад, 3 моҳ бояд ки идда бипояд, баъд шавҳар кунад. Агар дар ин муддат шавҳар кунад, ӯ шавҳар шавҳар нест, ин никоҳ никоҳ нест. Ҳамхобагӣ онҳо ҳамчунон аст ки зино дар роҳи худо зино карда истодаанд. Хуб мешавад ӯ касе набошад, бо ӯ зан дигар ҳамхобагӣ накунанд, он зана ҷудо кунанд. Аз худо битарсем. Ассалому алайкум, домлои азиз. Ман дар донишгоҳи шаҳри Кӯлоб мехонам. Декани донишгоҳ ба мо мегӯяд, ки ман шахси мусалмонро шум мебинам. Дар Қуръони шариф омада, ки духтарҳо масҷид рафтан манъ аст. Декан мегӯяд, ки ман одами диндорро шум мебинам. Мегӯяд, ки кадоми ки қадами задагиам гуноҳ аст ва бо сар саҷда мекунам, боз якбора гунаҳгор мешавам. Илтимос, ман ростӣ бор ин саволам нафаҳмидам, лекин омадани занҳо дар Қуръон хабар дода бошад ба масҷид, дар Қуръон ҳеҷ ояте наомадааст, ки зан ба масҷид наояд. Декан дурӯғ мегӯяд. Ва дигаре ки мисол одами мусалмона бад мебинад, шум мебинад, итари Абуҷаҳло пур аст. Мо барои ҳеҷ ғамам надорем. Охе, дар ҳар замон муҳаммадӣ ҳам аст, абуҷаҳлӣ ҳам ҳаст. Ин макон мегӯяд: ба ҳар рӯят гулу хор андарин боғ, ки ҳам тӯтӣ дар кор асту ҳам зоғ. Ин дунё безоғ намешавад. Мекунам, ки саволи маро ба пуррагӣ ҷавоб гӯед. Дар моҳи шарифи Рамазон дар 30 рӯзи моҳ духтарҳо бо писарҳо мобайни рӯзда бахтшикоӣ мекунанд. Ин рӯза рӯза нест. Вақте ки бахтшикоӣ барои шумо гуфтум, мазорпарастӣ барои шумо гуфтум, фолбинӣ барои шумо гуфтум, инҳо чизое ҳастанд, ки бародарои азиз, аз исломи мо нест. Ба зами ин боз шумо дар назди худо осию гунаҳгор мегардед. Ба инҳо руҷӯъ накунед. Имрӯз аксари савдогарҳо дар ин масҷидҳои мо ва шумост. Ҳамон хорҳое ки шумо калон калон дар дуконҳотон кашол кардед, ин нишонаи он аст, ки ту тавфиқ надорӣ, ту аз худо наметарсӣ, ту имони бар худо надорӣ. Ту фақат ҳамун хор, аз ҳамун хор ту чӣ дорӣ? Ҳоҷату баракати дуконта талаб дорӣ. Он хорҳоро аз дуконҳо дур кунед. Налҳое ки дар дарвозаҳотон овезон кардин, онҳоро дур кунед. Дар Рамазон карда бошад, аз Рамазон аз савобаш ӯ тамоман маҳрум шудааст. Рамазон чизе нест, ки ҳамин даҳана басти ӯ ташнагӣ тамом ба ҳамин рӯза ба ҷо ома бошад. На, тамоми аъзои инсон бояд рӯзадор бошад. Бисмиллоҳи раҳмони. Ассалому алайкум, ки домла ҳоҷи Мирзо, ҳамом рафтани мардҳо якҷоя дуруст аст ё на? Ҳамом, ман барои шумо чанд ҳадис инҷа нависондам, мехонам. Алҳол худтон мулоҳиза кунин, ки ҳаммом чӣ маъне дорад. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا بيتا يقال له الحمام. پیغمبر خدا گفتند از خدا بترسین و آن مکانی که نامش حمام است به آنجا قدم نزنید. قال یا رسول الله انه یذهب الدرن و ینفع المریض. صحابه گفتند پیغمبر خدا، حمام مکانی هست که چرک آدم دور میگردد و بیماری هایی که باشد از حساب حمام بیماری ها نابود میگردند. قال فمن دخل فلیستتر. پس مادام کدامی از شما میخواهد که حمام داخل شود بایستا که ستر عورت به جا بیارد. رسول اکرم در آخر گفتند از این خاطر وقتی شما حمام میدرایین، جوانای عزیز یا پدرهایی که حمام میروین، اولا حاجت به حمام نیست. الحمدلله امروز یک سرپوشه داریم یا یک پیچکه داریم که در همون یک کمی همون را بتسپانیم، آب گرم کنیم، در همون سر بدن خود بشوییم. از وی که ما و شما در یک جمعیت داخل میشویم که همه اگرچه تو ستر داری لیکن اون دیگرها ستر ندارند، به نظر کردن اونها، به داخل شدن مکان اونها تو هم گناهگار هستی. حضرت سلمان فارس از ما و شماست، میگوید 3 بار گفتن حضرت مردن و زنده شدن را به عهده دارم، لکن نظر کردن به عورت یک برادر را اختیار نمیکنم. 3 بار حضرت گفتند مردن و زنده شدن را به عهده دارم. یعنی مردن خیلی کار مشکل است، جان دادن خیلی کار مشکل است، این را به عهده دارم، لکن به عورت یک برادر نظر کردن را من برای خود اختیار نمیکنم. من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، اینا نسائی هم روایت کردن، ترمذی هم روایت کردن، حاکم هم روایت کردن. چی گفتن؟ کسی ایمان بر خدا و ایمان بر روز قیامت دارد چی میگوید؟ فلا يدخل الحمام الا بمئزر. پیغمبر گفتند داخل نشود حمام را مگر با ستر عورت. و من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلا يدخل حلیلته الحمام. کسی ایمان دارد، ایمانی بر روز قیامت دارد، ایمانی بر خدا دارد، با عیسی که اجازت ندهد که زن او حمام رود، برای زنی وی هم داخل حمام شدند هم اجازت ندهد. فقط ستر عورت. این هم یک حالت اگر ناگوار برای شما باشد و اگر حمام هم اختیار میکنید، جاهای دارد تنها تنها برای هر آدم، اونجا را برای خود اختیار کنید. برای جمع بین جمعیت و ترک ستر کردن، شما اگر روز جمعه باشد از جمعه تماما بالکل از ثوابش محروم هستید. اگر در روز جمعه رفته در حمام باز با یک بدنهای لوچ، یا اینکه اگر ستر عورت هم داشته باشی پهلوی تو لوچ باشد، تو از ثواب جمعه محروم هستی. السلام علیکم داملای عزیز و گرامی، یک چند سوال را از شما پرسان میکنم. شما گوید که مادر به سر گور فرزندش رفته دعا کردن روا هست یا نه؟ دوم، مفهوم روضه امام اعظم چیست؟ روضه گفته باغ، باغزار یا مقبره یگان عالمی که از دنیا میگذرد وی را روضه میگویند. یا ما و شما میگوییم روضه رسول اکرم صلی الله علیه و یعنی مرقدش، همون را روضه میگویند. روضه ابو حنیفه هم مثل همین است، چگونه که در بغداد است، در بغداد حضرت خوابیده هستند، مثل همون است مرقد ابو حنیفه. سیوم، پیشتر یعنی در عصرهای پیشین وثیقه‌نامه بوده است، این چگونه حجت بوده است؟ وثیقه‌نامه اینا همون اولادهای خودشانه و وثیقه‌نامه گفته همین گواهنامه را هم میگن، گواهنامه را هم وثیقه‌نامه میگن. یا اینکه اگر مطلب شما این باشد که مثال بعضی آدم ها پشت های خودشان چند پشت تا کی میرسد گفته همونا را حجت کردگی هستند، معنای هم را هم داره. زنی که سینش به 70 رسیده است Агар мард бо зани дигар гирифтан мароқ дошта бошад, вале зан монеъ шавад ё худ рашк барад, ба вай убол нест? Уболи чӣ ҳаст охи? Мисол, агар мард мароқ ба зани дигар дошта бошад, шароиташ мерасидагӣ бошад, шароиташ мерасидагӣ бошад, таъмини ҳар ди ин занҳоро мекардагӣ бошад, инҷа ҳеҷ ягон рашки зану монегии зан ҳеҷ аҳамият надорад. Ва саволи аввале ки шумо гуфтем, оё модар ба гӯристон ба назди фарзандаш дуо карда метавонад ё на? Ман як ҳадисе аз пайғамбари Худо ба шумо мехонам, ки ра ҳоким ривоят кардааст. Ибни Аби Малика вақте мега Оишаи Сиддиқа аз гӯристон баргаштанд, ин зан аз Оиша савол карданд: мин айна ҷи'ти, аз куҷо омадӣ Оиша? Қолат мин қабри ахи Абдурраҳмон ибни Аби Бакр. Гуфт аз назди қабри бародарам Аби Бакр, Абдурраҳмон ибни Аби Бакр омадам. Фақулту лаҳа алайса кана наҳ ан зиёрати алқубур. Оиша, оё пайғамбари Худо нагуфта буд, ки занҳо бояд ки ба зиёрати қабристон нараванд? Қолат кана наҳа сумма амара бизиёратиҳо. Бале, гуфт, э Аби Малика, пайғамбари Худо аввал манъ карданд, лекин дар охир иҷозат доданд, ки рафта занҳо ҳам қабрҳоро зиёрат кунанд. Лекин ҳадисҳои зиёде ҳам дар боби манъ кардани занҳо барои зиёрати қабрҳо ҳаст аз пайғамбар. Лекин имрӯз ҳоҷат ба сӯи қабристон рафтани занҳоро ҳам дар мазҳаби Абу Ҳанифа мегӯяд, хотираш ин аст, ки инҳо тоқати сабр надоранд ва дар дохили қабристон ки ҷаза ва фазаи зиёд мекунанд, аз ин хотир гуфтан нарафтаншон беҳтар аст. Ва вақте ки агар мераванд, бояд ки сатри исломӣ дошта бошад. Лекин аз ҳама беҳтар ҳамин аст, ки ҳеҷ ҳоҷат нест, дар ҳамон хонадон дуо кунанд, дар ҳаққи фарзандошон дуо кунанд. Иншоаллоҳ Худованд дуои онҳоро мерасонад. Шарт нест, ки ҳамон қабристон ё ки мазорҳо дар мисол мо шумо ҳамин занҳои мо шумо обод гиранд, ҳеҷ ҳоҷат нест. Салом, домлои ширин сухан, аз шумо хоҳиш дорам, ки ба ин саволи ман ҷавоб гардон. Намози бомдод қазо шавад, дар кадом ҳолат хондан дуруст аст? Баъд аз шом дуруст аст ё баъд аз пешин? Намози шом вақт, намози қазо вақт надорад. Бомдод қазо шуд, то пешин мехонӣ, баъди пешин мехонӣ, пешаи аср мехонӣ, баъди аср мехонӣ, баъди шом мехонӣ, ҳама сурат ҷоиз аст. Кадом ҳолатида ки намози қазоро мехонен, албатта ба албат ҷоиз мешавад, дуруст мешавад. Ассалому алайкум, домлои азиз. Ман бисёр ман бар намози шумо аз кӯчаи чармгарӣ поён меоям. Шуморо аз муҳаббати бисёр чанд бор дар хобам низ зиёрат кардам. Як шаб хоб дидам, шумо ва худам ва ҳазрати Умар як ҷо нишастаем. Ҳазрати Умар мегӯяд, ки каме сабр кунед, Расули Акрам меояд. Дигар намедонам, ки пайғамбарро дидем ё не, ки ин ки бедор шудам. Ин чӣ хел хоб аст? Ман чанд бор гуфтам, ман таъбири хоб намекунам, лекин вақте одам хоб мебинад ҳазрати Умар ё як олима, яъне як одами намоёне, ки дар роҳи Худованд намоён шудааст, вақте вая мисол шумо дар хоб мебинед, ин як маънои ӯро дорад, ки имони шумо қавӣ шуда истодааст, имони шумо комил шуда истодааст. Хуш ба ҳоли ӯ бародаре, ки ҳазрати Умарро дар хобаш мебинад, ҳазрати Абубакрро дар хобаш мебинад, ҳазрати Усмонро дар хобаш мебинад. Ин дар ҳар хоб дохил намешавад. Домлои ширин сухан азиз, Худованд сухан аз Худованд ва баъд аз ҷамоаи муслимин, ки дар ҳаққи фарзандонам, фарзандони ҳама ва дар ҳаққи фарзандони ман дуои хайр кунед, ки дуо талаб карданд аз ғарб ва меҳрубониҳои падарашон. Яъне бародарое, ки дар сафарҳо ҳастанд, таҳсили илм мекунанд ё барои ризқи рӯзӣ рафтанд, Худои меҳрубон онҳоро сиҳату саломат бурдӣ, сиҳату саломат ба хонадон баргаштаву омада дар ҷамъияту дар дин хизмат карданро Худо насибшон бигардонӣ. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم داملای محترم. در محله ما داملا امام تسبیح بعد نمازها را بلند نمیخواند. قوم در حیرت ماندند از ترس ملا امام. آیا بخوانیم یا نه؟ بلند خواندن تسبیحات 33 بار فرض است یا سنت؟ التماس جواب دهید. حضرت ابو هریره میگوید قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من سبح الله فی دبور کل صلاة 33 و حمد الله 33 و کبر الله 33 و تمام المئة لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدیر غفرت خطایاه و این كانت مثل زبد البحر. پیغمبر خدا گفتند هر کسی بعد نماز 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر میگوید و صدم کلمه این به لا اله الا الله وحده لا شریک له انجام میدهد، خداوند مغفرت خطاهای او را میکند اگرچند که مثل کف که بحر که خطا داشته باشد. از این خاطر ملا امام هم که گفت شما هم برابر ملا امام همان تسبیح ها را گفتن بگیرین. خواه نماز بعد نماز شام هم شما تسبیح ها را بگین، بعد هر یک نماز تسبیح ها را بگین. انشاءالله خداوند مغفرت گناه های شما را میکند. درود و رحمت خدا بر شما ای داملای محترم. خداوند عمر شما را دراز و با برکات گرداند. از شما خواهش دارم همین موضوع ها را برآمد کنید. من یکی از مخلصان دائمی این مسجد هستم. این برادر سه موضوع را برای ما پیشنهاد کردند که همینها را بسیار خوب می شود برآمد کنید. یکم قربانی حضرت اسماعیل، دوم حضرت ابو حنیفه را ترجمه حالش را، و سوم درباره تربیه فرزند. انشاءالله همینها بعد موضوع قیامت خدا خواسته باشد در اراده و در نیت ما هست. البته این عید قربان، نزدیکی های عید قربان که مخصوص همین قربانی حضرت اسماعیل است، به شما انشاءالله میرسانم. السلام علیکم داملای شیرین سخن و شیرین بیان. ما یک گروه زنهای کوچه چرمگر پایان نماز تراویح میخواندیم. در این بین سوالهای به میان آمد که با عقل آدمی درست نمی آید. یکم، جوگی را نان دادن اوبال بوده است. دوم، چیزی که به جوگی صدقه میدهی باید به زمین بگذاری تا که زمین گواه شود. و سوم، کتابهای چاپ شده ای که در بازارها میفروشند ما میخوانیم، خواندن آنها نادرست بوده است. کمینه کمترین سوالهای دراز میدادگی شما برای من معلوم است، اما من میخواهم همه زنها بفهمند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند رد السائل ببذل یسیر. هر وقتهای طلبنده ای که اگر خانه شما آمد با اندک چیزم که داشته باشید و یک خرسند بگردانید. او رد جمیل، اگر چیزی نداشته باشیم با سخن خوب وی را از خانه بیرون کنید. فإنه یأتیکم من لیس من الانس ولا من الجن ینظر کیف صنیعکم فیما خولکم الله. پیغمبر خدا گفت شاید این که خداوند روز نه از طایفه آدم نه از طایفه جن کسی را خانه شما روان کند برای امتحان که بنده من چگونه جوانمردی داشته باشد. شاید این سائل، این طلبنده آدم نباشد، میگوید پیغمبر. شاید یک فرشته را خداوند در همین صورت تبدیل میدهد و خانه شما روان میکند تا که بنده من چگونه قدرت دارد، چگونه معامله دارد. شما را خدا شاید که این طریق هم بسنجد. از این خاطر گفتن حتی سوره و الضحی را نگاه کنین، و اما السائل فلا تنهر. خدا میگوید با جانب طلبنده شما داد و فریاد نزنید، طلبنده را گپهای قبیح نگین، شاید وی طلبنده نباشد. خداوند این گونه امتحان ها هم بالای ما و شما میکند. شاید که فرشته باشد که ما و شما احتیاج به همون یک کلوله چای و یک سومی ما و شما نباشد، لیکن وقتی ما او را جواب میگوییم، جواب خوب میدهیم، و شاید دعا کرد که خدایا در این خاندان برادر فیض و برکات را نازل کند، خانه ما و شما پرفیض و پربرکات شود. Ин гуна имтиҳонҳо аз ҷониби Худо ҳаст. Инҷа вақти ман кам мондааст, инҷа саволҳои зиёд аст. Дар давраҳои пайғамбари Худо Абу Ҳурайра ривоят мекунад, мегӯяд рӯзе Расули Акрам дар ҳалқаи мо нишаста буд ва як ҳикояе аз давраҳои Бани Исроил кард, ки инро Муслим ҳам ривоят мекунад, Бухорӣ ҳам ривоят мекунад. Мегӯяд, гуфт ки дар замонҳои Бани Исроил Худованд се мардро санҷид. Яке аз онҳо касали сафедпӯст буд, яъне мо шумо пес мегӯем. Яке аз онҳо мегӯяд мӯи сар надошт, кал буд, ва сеюмаш мегӯяд нобино буд. Ин се тоифаро мегӯяд Худованд як санҷише гузаронид. Чӣ гуна? Малоикаеро равон кард назди ин одами сафедпӯст ва гуфт: эй марди Худо, чӣ мехоҳӣ? Чӣ хоҳиш дорӣ? Гуфт: хоҳиши ман ҳамин аст ки аз ин беморӣ ман тамоми ёру рафиқи ман аз бадани ман дур шуданд, аз бари ман дур шуданд. Мехоҳам ки як шифои Худованд бар ман насиб бигардонад. Ин малоик мегӯяд дасти худша дар ҳамон бадани ҳамон мард давон ва мисли аввала чикор шуд? Пӯсти аввала ишғол кард бадани ӯро. Ва баъд гуфт: аз неъматҳои дунё чӣ мехоҳӣ? Гуфт: мехоҳам ки як шутуреро соҳиб шавам. Як шутуреро мегӯяд ин фаришта овард, назди ин мард гузошт ва гуфт: Худоё, дар ин уштур баракот насиб бигардон. Ва рафт. Чунон мегӯяд баракоте шуд ки даштҳо пур аз шутур шуд. Рафт пеши ин одами бемӯй, аз унам суол кард. Ин мард ҳам чӣ гуфт? Гуфт: мехоҳам ки дуое кунӣ ки ҳамин мӯи ман мисли мӯи аввалу ҷавониам бигардад. Мегӯяд ҳамчунон дастша дар болои сари вай давон, мӯи сар мисли аввала шуд. Гуфт: аз неъмати дунё чӣ мехоҳӣ? Гуфт: мехоҳам ки соҳиби як гове бошам. Ҳала мегӯяд як гове барои ӯ овардан додан ва дуо кардан: Худоё, дар ин гову моли ту баракат шавад. Даштҳо пур аз гову мол шуд. Мегӯяд омадам пеши одами нобино, гуфтам: ту чӣ мехоҳӣ? Гуфт: мехоҳам ки як бинову як равшаниро мушоҳида кунам, як ёру рафиқа бо як дидаи бино бинам. Мегӯяд дасти худша давонд, бино шуд ва гуфт: аз моли дунё чӣ мехоҳӣ? Гуфт: барои ман як гӯсфанде бошад, бас аст. Ҳазрат мегӯяд дуо кардан, бешаҳо ва даштҳо пур аз гӯсфанд шуд. Аз ин байн чанд сол гузашт. Ман барои санҷиши илоҳиро бинем омад. Мегӯяд ҳамин фариштаро Худованд равон кард ки рафта инҳоро як аз имтиҳон гузаронд, ки инҳо чӣ будану чӣ шуданд. Вақте омад пеши ин одами сафедпӯст, гуфт: ман мусофир ҳастам. Ҳамон фаришта: ман мусофир ҳастам, эҳтиёҷ ба як уштур дорам то ки ба манзилам сиҳату саломат бирасам. Ин мард гуфт: эй инсон, гуфт, ман қарздор ҳастам, ман туро ҳеҷ чиз аз шутур дода наметавонам. Гуфт ин фаришта бар ӯ, гуфт: ман туро мешиносам, ту ҳамон одами сафедпӯст набудӣ ки Худованд туро шифо дод? Оё ту ҳамон фақире набудӣ ки ин даштҳо ҳама аз дуои ҳамон як фариштае барои ту насиб шуд? Не, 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 гуфт, инҳо ҳамчунон набуд. Гуфт: агар ҳамчунон набошаду амин сухани ту дурӯғ бошад, Худоё, туро ба ҳолати аввалат мубаддал бигардонад. Мега ҳамчунон ба ҳолати ба аввалаш Худованд мубаддалш гардонид. Омад назди ҳамин одами бемӯй ва ин муомиларо бо ӯ ҳам гуфт. Ӯ кас гуфт: ин гову моле ки мебинӣ, инҳо, гуфт, на, гуфт, инҳоро Худо не, балки инҳо мероси падарам буданд. Гуфт ҳазрат мегӯяд дуо кардан: агар Худоё, гуфтанд, ҳамин гапи ту дурӯғ бошад, Худоё, туро ба ҳолати аввалат мубаддал бигардонад. Худованд мегӯяд ҳамон асли пешина чӣ гунае ки буд, ба ҳамон ҳолат мубаддалш гардонид. Омад назди одами нобино ва гуфт: эй марди Худо, гуфт, ман эҳтиёҷ ба як гӯсфанде дорам, чӣ мешавад ки ҳамон гӯсфандро барои ман насиб бигардонӣ то ки ӯро фурӯхта кунам, ба пули ӯ ба хонаи худ бирасам? Гуфт: ин моле ки дар дашт мебинӣ, гуфт, инҳо, гуфт, ҳама доди Худо ҳастанд, инҳоро Худованд бар ман дод, ман ҳеҷ кас набудам, мара инро Худо дод. Як гӯсфанд не, ҳамин дашт дар ихтиёри ту, чанде мегирӣ, гирифтан бигир. Ин фаришта чӣ гуфтанд? Гуфтанд: ман туро мешинохтам, ту як одами нобино будӣ, ту як одами фақире будӣ, ман ҳоҷат ба моли ту надорам, магар ин ки Худоё, гуфт, неъмати ҳамин инсона боз зиёдтар бигардонад. Дуо карда рафтам. Бин, ин гуна имтиҳонҳо аз ҷониби Худо ба мо шумо мешавад. Мо шумо онқадар фаҳму онқадар зираки нестем ки онҳоро бишносем. Шояд ки як имтиҳони Худо бошад. Аз ин хотир мо шумо ҳеҷ муомила ба одамҳои талбанда накунем, онҳо бечора маҷбур шудагӣ ҳастанд. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Ман ба шумо як саволе дорам. Мегӯянд, ки агар формаи ЗАГСӣ пӯшидан мумкин аст ё не? Мегӯянд, агар пӯшӣ, як талоқ ҳисоб мешавӣ. Мо мехоҳем, ки бо ҳамин саволи мо посух гардонӣ. Яъне бародар савол карданд, ки имрӯз пӯшокҳои ЗАГСӣ мепӯшанд хоҳарҳои мо ва шумо ва бар ЗАГС мераванд ва тӯй анҷом медиҳанд бо ҳамин формаҳо. Оё ҳаминҷа як талоқ ҳамин никоҳ дар воқеъ мешавад ё не, гуфта савол додааст. Агар шумо як талоқ гуфта бошен, ман мегӯм, се талоқ мешавад. Шармандагист, бовар кунен, айб аст. Ин либоси мо шумо нест, агарчи мо шумо малол шем аз ин суханҳо. Биёед, хонаи пайғамбари худоро ма барои шумо ҳикоят мекунам. Бани Тамим гуфтагӣ як қабила буд. Пеш пайғамбар, пеши Оиша омаданд, модари мо шумо, зани пайғамбари худо омаданд ва ҳазрати Оиша вақте ки мегӯяд, либосҳои ин Бани Тамима дид, ки хеле шаффоф буд, хеле тунук буд, яъне баданнамо буд, мегӯяд, ҳолати ҳазрат хеле тағйир ёфт ва гуфт: «إن كنتن مؤمنات فليس هذا بثياب المؤمنات». Эй модарои азиз, гуфт, агар шумо даъво кунед, ки мо мусалмон ҳастем, мо муъмин ҳастем, ин либосе ки шумо дар бар кардем, ин нишонаи муъминӣ мусалмонии шуморо нишон намедиҳад. Ин нишонаи он нест, ки ту даъво кунӣ. Даъвои ту дурӯғ аст, ту мусалмон нестӣ, ту муъмин нестӣ, вақте ин либосҳоро ту дар бадани худ мекашӣ. Тоза арӯсе, мегӯяд Юсуф Қарзовӣ, дар фиқҳи муосирш меорад дар боби либоси занҳо, як тоза арӯсе пеши Оишаи Сиддиқа омаданд ва мегӯяд, дар бадану шояд ки ҳамин либосҳои пардаҳое, ки имрӯз хоҳарҳои мо шуморо шарманда карданд, инҳоро аз мулки ғарб барои мо шумо оварданд, ки инҳо бипӯшанд, инҳо мисли мо пайрав шаванд, инҳо мисли мо дӯзахӣ шаванд. Ҳамчунон либос, мегӯяд, дар барш буд. Ҳазрати Оиша чӣ гуфтанд? Ҳазрати Оиша гуфтанд: «لم تؤمن بسورة النور امرأة تلبس هذا». Ҳазрати Оиша гуфтанд: эй хоҳари азиз, гуфтанд, агар ин либосе ки ту дар бар дорӣ, ин либоса касое мепӯшад, ки ба сураи Нуре, ки дар Қуръон Худо фиристодааст, ба сураи Нур эъмон надорад. Ин сураи Нур чӣ мегӯяд? Шумо, алҳамдулиллоҳ, имрӯз қуръонҳои кирилликӣ ҳам баромадааст. Сураи Нур, ояти 31-а нигоҳ кунем. Худованд мегӯяд: «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن». صدق الله العظیم. خدا میگوید: ای خواهرا، ای بندگان، شما وقتی لباس میپوشین، لباسی بپوشین که بدنهای شما نتابد. وقتی رویمال در سر می اندازین، چنان رویمال اندازین که گردن و گوشهای شما را بپوشاند. تفسیر نسفی نزد من است، حنفی مذهب است. حضرت میگوید، در اینجا مطلب خداوند این است که گوش، گردن، دستها، بازوهای زن، همه اینها ستر هست. اینها را خدا گفته ایستاده است که باید که انسان چیکار کند؟ باید اینها را پوشیده بگرداند. اگر ایمانی بر خدا داری، ایمانی به صورتی به سوره نور داشته باشی، این لباس ها را اصلا در بدن نمیکشی. و وای به حال هم برادرایی که همین لباس ها را از راه های دور میگیرن، میارن و سبب گناه کردن همین مردم مسلمانی کولابی ما و شما میگردن. در گناه کردن چیکار میکند؟ یاردم میکنند. من اهل النار كاسيات عاريات مائلات مميلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها من مسيرة كذا وكذا. پیغمبر گفت از اهل دوزخ است. گفت کیها؟ زنهایی که كاسيات، لباس دارن، لکن لباس دارن که عاريات، بدنشان میتابد، مائلات مميلات، خود که بدکار هستند، خود که بی حیا هستند، لکن این کسلی بی حیایشان باز در دیگر دخترها و در دیگر فرزندها میچسبد. اینا را نپوشین. اینا را کاری که در خواهر اپاتان اجازت نتین، اگر سخن شما در خانه تاثیر داشته باشد. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Ман саволу ҷавобро дӯст медорам ва ба шумо эътиқод дорам. Хоҳиш мекунам, ба саволи ман ҷавоб гардонед. Мегӯянд, бачае бо духтаре бигардад ва ғайр аз хоб кардан ба он амалҳои баде кунад, онро гирифтан хуб набудааст. Мехостам аз забони шумо шунавам. Яъне ҷавоне ки агар дастдарозӣ мекунад ба сӯи як зан дар ҳолате ки байни онҳо никоҳ нест, агарчанде ки бо ӯ ҳамхоба ҳам нашуда бошад, ҳамон дастдарозии ту ҳам зино ҳаст. لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له. پیغمبر میگوید مخیط، اینجا مخیط گفته دراوش میگویند، همان دراوش، همون سوزنهایی که جوال میدوزند. پیغمبر خدا گفت اگر همون دراوش را گرفته و در سر یکی از شما به عدد زنند، این برای شما بهتر است از آنی که شما دستان ای مردها در وجود زنهایی که برای شما نکاح ندارند دست درازی میکنید. جوانای عزیز، هیچگاه به این عمل دست نزنید. باور کنین هم در دنیا شرمنده میشوین، هم در آخرت شرمنده میشوین. لا غنا مع الزنا. کسی که اگر زنا کرد، این سخن پیغمبر خداست، اصلا بای نمی شود، اصلا دسترخوانش نان نمی بیند، وای باید گدا شود، اگرچه دولت دارم که باشد. وقتی که اینقدر دست درازی کرده باشی، این دختر را بی آبرو کرده باشی، پس او را گرفتن برای تو افضل تر است از او را که او را ترکش میکنی. با فردا یک کسی دیگر هم که گرفت، باز خبرها می رود که این مثال فلانی، این دختر با فلانی می گشت، باز حیات او تلختر می شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا، از ثواب و ثمره این موعظه هایی که الحال گفته شد اهل این بندگان تا خدای برخوردار بگردانی. هر مراد و مطلوب و مقصودهایی که در دل این بندگان تا از خدای با فضل کرم خود برآورده خیر بگردانی. خدای مهربان، بندگانی که خیر احسانها کردند، حاجتها طلب داشته باشند، خدای حاجتهاشون برآورده بگردانی و خدای آرامی را در روی دنیا، علی الخصوص در این جمهوری ما، برقرار و بردوام نگه بداری. اللهم اعنا على ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. یک مصلحت با شما رساندنی هستم، انشاءالله از دعا میکنیم. در همین پهلوی راست ما، چگونه که چند بار اعلان کردیم، این عمارت طهارتگاه رفته ایستاده است. اینجا طهارتگاه کرده ایستاده ایم. یعنی اینجا زمینش خیلی کلان است. اون برادرها خواستن که یک بهبود و بهترش کنن، لکن خیلی شرایط این چنین شد، اونها هم دیگر به این مکان رسیدن نتانستند. راستی بار چندین برادرها را خداوند در عمر جانشان برکات دهد، از این محله، بیرون از این محله خیلی یاردم ها کردن، لیکن بازم این بسیار یک خراجات کلانی